салому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза молбозори ҳоҷи шарифай. Нархҳои бизи очабача, гӯспанд, қишқор, така. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Як дона лайка бародаро биҷиқев. Дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. Пага иншоалло жидат кунед. Мо молбозори Хуросон уялӣ мерем, ба навор мегирем, иншоалло пешкаш мо мекунем. ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Дар видео лайк бимонед бародаро, дар канал меҳмон бошед, подписатсия кунед, зангуларо фаромӯш накунед. Курси имрӯза дар рӯи экрани шумо. бародаро қишқори калон 5000 сомониш мега. қишқори калони беҳтарин 5000 сомон. Бозор чанд чиқа? 4200 шаҳр надор. 4200 бо сар канаш. Дақиқа додагиш нест бародаро. 5000 сомониш мега. Бозор 5 мегум бо як чине савдо. Ира чанд мегӯяд ака? 14. 1400 сом. Мода я? Мода ё. Ми гӯспанда 1400 сом мега. Иша чи ака ҷон? Ише 16. 16 1600 сом меш. Иш чи ака? 15. Иша 1500 сомон мега. Дигариш? 16. А иша 1100 сомон. Ина бародаро нарх навои бузург гӯспанда қишқор. Гӯспанда қишқор. گوسپند اوچابچه رو 2300 2300 بسیار 2300 سومون میگه. نه گفتن نرخ نوارا بفهم. این بازار چند کرکه بعد 1900 بازار ده 1900 شکن دیگه. ایش چند میگوی؟ یکنی ایرا مودا یا؟ این قشقوره برداره یکنی مزور سومونیش میگه. آخه چند ده اوچابچه؟ 2600 сум мега ин очабачара. Я бозор ягон нақш кард 22 2200 сум бозор карда иша. Ина имра он о ина гӯспанди очабача ин очабачара чанд гуфти ака? Чанд қарзон ки нарх талаб мена. Барои чи диним нагуфтам. очабачара чанд мега? ма барои чи не очабачара 2500 мега гӯспанди очабача. чанд мешавад? 2000. ин 2000 вазмина 50 сум шкар. 1950 маза мешавад 1950 ина савдо шуда эсас бародаро. Эй бачаш. Барои ҳама. гӯшкун мақдом мешавад Ин саломатӣ хубар. Ҳафзам намешад. Иёра чанди мега ака? 1200. 1200 сомон шуд. бачаи ҳамра қатамиз камера кун мешавад камера қатам гӯспанди очабача ира чанд гуфти ака ҷон? 2000 гӯспанди очабачара 2000 сомонӣ мега. И бозор ягон нақш кард 1550 сум бародаро бозор кардаш. додагиш аз миём ака. гӯспанди очабача камераш кайсам кунад нархи навора бифаҳам ака бадам. ина бузакора 400 бо савдо меша нархошо 400 сомонӣ майда майдан айши ҷидон 400 сомон. ин бозор чандиш кор ака? 350 350 бозор карда ишо дигагиш май иёра чанди мегӯяд ака? هر شاکه 600 300 ё ҳар диша 600 сомон هر штакача ҳар диштакаша бозор ягон нақш кар 500 мата бозорда 500 сомон 150 درجه ҳарча 500 сомон кан додагиш ина ё бародаро ҳамаш такан. ё сфеда чанд мегӯй ака? ира чанд мегӯй? Ира? не дигариша? Ира? 800 мегум буд. 800 сомон бо савдо мешавад. ин 800 сомонш мега бо савдо мешавад. ина такои калони сос иш чанд? 750. иша 750 мега сафеда. иш чи ака? 700. иша 700 700. ёш чи ака? 750. Яр 750. ишам 750 сум иш 800 сум бародаро. тағои чандай? 8. ин 800 иша 800 сомон мега иш яка? ишам 8 ҳар диёра 800 мега. ина нархи такоҳо бародаро. такоҳои калон калон
تقوی یا چندی هست؟ یا جورا 6.5 650 میگن یا تکن یا یا تاش سیرکه یا تاش مودا یک تاش بزای برادر یک تاش سیرکه 600 یا 650 605 معامله دور بار 650 میگه با سودا میشه این تکای کلان چی یک نیم تا جورا تکای کلان 1000 چوری تاکا چوری تکا 1500 تومان یا 30 کیلو زیاد بار داره جورا چوری تاکا 30 کیلو боло дора бародар хитон бинед фарбигиша ира чанд мегӯяд ка اینا 6 ин 650 нара ё мода мода биза 650 сомон мегӯяд тарбия карда хатар ина бародару гӯспанди очабача чанд гуфти ака очабача охо очабача чанд гуфти очабачара 2500 сомонӣ мегӯяд бо савдо мешава ина ин бачаше очаш ин бозор чанд чикард 2000 бозор да 2000 карданаш бародару будагиш нест ёра чанди мегуфта буша тағойҷон ёра чанди мегӯй این هفت این شش نمیگم گفت иша 700 сум иша 650 сум иш мода иш така ина бародару گفت نکنی не гуфтани нархи навора бифаҳмем اینه ای بگو سودا کن савдо ка мега ина савдо ка ина бародару такора бини чӣ хел калони беҳтарина 3000 шу гуфта яка 3000 сомонишу меган 3000 шу меган бо савдо мешаванд мега ёра бини чӣ хел калон калона ё ҷав мехӯранд ака ё ҷав хӯрдагиам ё ҷав хӯрдагиам бародару нақдхӯри қанд ва бизанга ин бозор чанд чикор ака 25 کرده سن نمیشون 2500 сум шу кайсан дақиқаи надодай саст шу бозора бини чӣ хел калон калонои беҳтарина بازی ساید برای شما нахақ шукона нига дига ҳо мебахши ака қанд ва бизанга پیشش بازی میشه қанд се ҳазоришу мегӯяд да 2500 додагишу нест бародаро не натури мо бародаро бизабини чӣ хел такаохи айди акамана гӯспанди очабача очабачаро чанди ки ака 2100 сомонӣ шу мега очабачаро ин бозор чанди шука бозор 4000 ҳар зира барадорола бачадорора 4000 ҳарча ора буғузан як шашика ин бозор гӯспандои бозор 1600 сомӣ шуканд қаду даги шу бачадорора 2100 шу мега Amca da kaçtan bir telefon dekirim ta. ина бародаро бизи расиски 5000 сомониш мега ин бозор чанд чикар севним бозорда 3500 сомониш кан дақиқа додагиш нест 5000 сомониш мега ё покистониён ака ин чандай ям 5000 игам покистони 5000 сомониш мега я бозор агон ака 4200 шкан дақиқа додагиш нест ин қишқора ё чандай ира 25 гуфтаси 2500 сомон қишқор 2200 шкан 2200 бародаро бозор кандиш иша чи ча дуним сава ира 2500 сомон ирам покистония 2500 сомон нарафтим майдай гуфтим нарафтим ба ина бародаро очабача иша 3000 мегӯя иша қати бачаш 3000 сомонӣ мега Bıkıyordum başım bıkıyordum tam hoşum kırdım. аз бачаш Her çapı buraya. қишқора 3000 сомон ин бозор чанд чикар ака ира Yine bir seveyim arkadaş. 2350 сом бозор кардаш додагиш не иша чанд гуфти ака İşe bir şaş kurtum. Bir şey arkadaşım. 2600 сом иша мега очабачара бозорда 2100 шкан додагиш нест не бачаш ҳардуш қишқор бачаҳои ҳардуш қишқор Çabuk ver he baça. Recep Ali. Leş yarın